Yo, Resproralik وقتی مگذشته است عشق به جواب مونده اولیم Yo HM Records Да гуша рӯзовозат да ёдам қаҳринозат ҳусни ҷамолат мия пеши рӯ мегум даври соз буд қатиш вақтҳои хиши романтика буд туфа буд рӯзи диню хашпадезиш да беҳисоб гили пуфак буд ӯ кандайма ҳаёти нав дига сайтҳои нав профилша маҳкам кади рафт холӣ мон дастои ман неки маладес қоил шидак дурӯғ буд ӯ қарӯзо қоил шид неки то ма фаҳмидам ҳаёт ма сӯзон маро ошиқ да хид кард ҳастима буди набуд ма бахшидам ҳамӯ хеламар шавток мезад дырин ма таги домаш ма далом кабудак ӯ хонаш да шишта инстаграм да нақл мекадак дагонаш да ралик имшавам маста имшавам таги домдай ма ӯ қасухтаным камай ма да бахшиними ҷонта ма я нигоҳта ба 5 соли реперим харидам ма ҳозира паренод нестам ишқи кӯдакитам чандов гуфтӣ наги нома нафаҳмам ака басай номи ту да реп то қане баъди ҳар я нафасе хандаи каса дида пеши румдай хандаи ту париди айлонай ма парвоз ку парандаи ту гап ногирандаи ту намери долга ноҳурмати то қатанай репи ма да нести да чанд ҳурмати обрӯи волидайна обрӯи бародар рехтай пашти ту намефаҳмӣ бихаво бигар чариданги дашта дида гусалачай даштима тақдира ёд бирор мада вақти синфи аштима вақти ӯра диданма вақти ошиқ шиданма ки дашт ба дашт гаштанои ӯ қариб ки киштанма ҷое ки ӯ мегарда какта баландида яма пастида одат накардам ӯ хехирсандида ма қатиш бахт гуфтам орзу кардам ӯ шоҳид буд ниятам қатиш ишқи дарози беҷидоӣ буд фақат сухтани ма намоён буди ҷидоида не ки бас мекунам сухтанаи доф худо шоида рашк мекардам беҳуда рӯзои дароз да фикриша ӯ бепарво як борам ма да насухтак дилаш ай аввал намекардим ошиқ мефаҳмондима обод мекуним хиёлам не ки ранҷондима баъд кентой кайфӣ ёфтам масту алафӣ ёфтам фаромӯш мекунам хиёлам репери кайфӣ тофтам чашми мардама да ҷалбши чашми ма химори ту чӣ меша ай сар биёя дӯстам бидори ту может ай кайфам биром может ай репам бирам мухлисам миёва кумирша ранги ма репер пирай не ки ранги ма ошиқ нест хиёле мекунам ичка ишқи туву репери ма ҳаёт ма гич кард не ки ранги ма ошиқ нест хиёле мекунам ичка ишқи туву репери ма ҳаёт ма гич кард